ана ҳамин тавр бо як хунукназарӣ дар истифодаи барқ газ ё дигар манбаъҳои гармидиҳӣ биноҳо оташ гирифта талафоти молӣ ҷонӣ ба қад гирифта мешавад ва дар бисёр маврид маҳз бинобар бемасъулиятии масъулони ошхонаи тарабхонаю чойхонаву дигар нуқтаҳои хизматрасон оташ аланга мезанад ва ҳам тар месӯзаду ҳам хушк. бо мақсади пешгирии чунин ҳодисаҳои нохуш раиди муштарак бо иштироки кормандони назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтори қисми мустақили ҳарбикунандашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ дар шаҳри Панҷакен, нозирони милитсия, масъулони ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои барқи Панҷакен ва чанд сохторҳои дигар гузаронда шуд. санҷиш аз тарабхонаи Истиқлол воқеъ дар маркази шаҳр оғоз ёфт. аз он ред инҷо ҳолати риояи талаботи бехатарӣ аз сӯхторро санҷида баробари пештавиҳо як қадор камбудиҳоро ошкор намуданд. санҷиш дар ошхонаи Хушрӯз нишон дод ки инҷо ҳам талаботҳои зидди сӯхтор ба пуррагӣ риоя намегардад. аҷиб буд ки дар ин ошхона баллони газро бо латта пинҳон карда буданду сабаби чунин рафторро натавонистанд шарҳ диҳанд. از طرف کارمندان خدمات دولتی آتش‌نشانی را آگاه کرده بود یا نه؟ همین استفاده بردن در داخل آشخانه آتش خاموش کنک داره در داخل حجره خوراک باز من همین گندلان همونجا گرفتم استفاده بردم دهانش شده لطخ پیشون بگیر با اون فورالفی ما محکم کردم دیدم که محکم با چیزهای روغنی بالاش ماندگی آتش خاموش کنک کنی ما آگاه کرده بودیم در داخل حجره خوراک آتش خاموش کنک تعمیر کرده سرور дар ошхона аз гӯшаи зидди сӯхтор нишоне набуд ва ҳангоми суолу ҷавоб масъулон дар посух ба бисёр пурсишҳои аз он ред ҷавоб надоштанд. дар ошхонаи Адрас бинобар истифода набурдани гази табиӣ талаботи зидди сӯхтор то ҷое риоя мегардид. дар тахони тарабхони сараз 5500 баллонҳои газ нигоҳ дошта мешуданд ки онҳо албатта хавфи сӯхторро ба амал меоварданд. инҷо ҳам гӯшаи зидди сӯхтор ташкил нашуда буд. азёни редро ҳолати риояи қоидаи зидди сӯхтор дар чойхонаи Дилкушо ба ҳар ҳол хуштун сохт, зеро инҷо дар ин масъала то ҷои масъулият эҳсос менамуданд. қисми мустақили ҳарбикунандашудаи хадамот давлатии оташнишонии шаҳри Панҷакен ба маълумоти шумо мерасонад ки дар моҳи январи соли ҷорӣ дар асоси фармони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 224 аз 16 апрели 2015 сол аз тарафи кормандони қисм амалияти корӣ таҳти сарлавҳаи муҳофизат марҳилаи якум дар ҳудуди шаҳру ҷамоатҳои шаҳри Панҷакен гузаронда шуда истодааст. мақсади гузарондани ин амалиёт корҳои фармондадиҳӣ бо шаҳрвандон оиди риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор дар манзилҳои истиқоматӣ ва иншоотҳои давлатӣ новоста аз шакли моликияташон мебошад. дар давоми моҳи январи соли 2021 то санаи 27 январи соли 2021 сол 4 адад ҳодисаи нохуши сӯхтор ва 1 адад ҳодисаи нохуш ба қайд гирифта шудааст. санаи 25 январи соли 2021 сол дар ошхонаи Самарқанд воқеъ дар хиёбони Рӯдакӣ ки ба шаҳрванд Тиллои Фиёрқӣ истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакен ҷамоати деҳотии Амамдара деҳаи Майкада тааллуқ дорад, ҳодисаи нохуш ба амал омадааст. дар натиҷаи ҳодисаи нохуш 23 нафар шаҳрвандон зарари ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи шаҳри Панҷакен бистарӣ гардиданд. сабаби асосии ба амал омадани ҳодисаи нохуш ин нодуруст истифода бурдани зарфи гази моҳе дар ҷои хӯрокпазии ошхона мебошад. шаҳрвандони гиромӣ, дар хотир нигоҳ доред ки таъмини ҳолати бехатарӣ аз сӯхтор дар манзилҳои истиқоматӣ аз шумо вобаста аст. танҳо ба риоя намудани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор шумо манзили зист, ҳаёти наздиконатон ва моликияти худро аз ҳодисаи нохуш нигоҳ доред. фалокатҳо дар ошхонаи Самарқандӣ ва чанд нуқтаҳои хизматрасони дигар ки боиси сарзадани сӯхтор ва ҷароҳатҳои вазинбардоштани шаҳрвандон гардид, барои ҳар яке мо хоса масъулони тарабхонаyu ошхонаyu чойхонаҳо дарси ибрат гардад.
зеро сухан инҷо аз ҳаёти одамон меравад. ба ин боис роҳи қоидаҳои зидди сӯхтор, истифодаи оташдони аҷдодӣ, таъсисотҳои стандартии истифодаи барқ кафили бехатарии ҳар яки мост. ва муҳимтар аз ҳама, мо бояд аз паҳн кардани ҳар гуна овозҳои бардурӯғ ва бофтӯй сохта, ки гӯё дар сӯхторҳои ба амал омада чанд нафар қурбон шуда бошанд, худдорӣ намоему исбот созем, ки устод панҷакат муаррифӣ намуданамон барои мардуми ба фарҳанги панҷакин ворисони рӯйдакави лоиқ зеб надошту зеб надорад. ба ибораи дигар гӯем, яке бо хома тӯҳмат менависад, дигар бо чанд дурӯғ афсона хонад. Сано гӯем ба он кас ки доим ҳақиқатро ҳақиқат менависад. Яздунқул Мавлонов, Нек Муҳаммад Мирҷонов.